Салом меҳмонтони азиз, лекин дар ягон асри гузаштагони мо, на дар ислом, на дар чӣ мегӯянд СССР, на дар баъди СССР, на дар истиқлолият, на дар ягон аср замон дар миллати мо тоҷико фаҳмидагӣ набудем, ки мисол ки духтар мисол ки худризоӣ кунад. Гуфти кампиру мусафиду ки вай наштем намбурдем хеле корро фаҳмидем, ки духтарам худризоӣ мекардаанд. Лекин эҳтилом ҳаст, бале эҳтилом мешавад мард зан дар хоб мешавад, лекин худризоӣ фаҳмидагӣ набудем мо. Худризоӣ фаҳмидагӣ набудем, нашунда будем. Лекин ҳозир ин саволро мекунанд. Дар ҳамин видеоҳои чиз тамошо кардам, духтурҳо, табибҳои тоҷико, врачо савол доданд, ки мисол ки духтарҳо мекунанд, мардҳо ин мисол бале мо банда ҳастем, ҳар яке мо хато мекунем, гуноҳ мекунем. Лекин мақсади гап ман ин аст, ки ин вай аст, мисол шарм аст, ҳаё ҳаст барои мо мусалмонҳо, чӣ зан бошем, чӣ мард бошем, ҳаё, шарм бояд дошта бошем. Гуноҳ кардем, аз Аллоҳ таоло тавба мекунем ва Аллоҳ таоло моро мебахшад ва ба кори кардаи худ барнамегардем. Яъне ки мақсади ман чи аст, ки духтар мисол ки модар аст. Духтар модар аст, вай мисол ки ба фарзанди худ чӣ мегӯянд намуна мешавад. Он духтар ки мисол ки ба касбҳои мисол ки ҳунаромӯзӣ бояд ки онро вобаста кунанд падару модар. Телефоне ки харидем ба духтар ки додем, бояд ки духтарро мисол вай кунем, бинем, пурсем. Бар телефоншо мисол ки бояд вай кунем, як бибинем, ёки чӣ мегӯянд контрол кунем, ёки бисанҷем, ёки гӯем ки нишон диҳед дар телефони чӣ хел барномаҳо тамошо мекунед, ёки савол ҷавоб кунед духтаротона. Писароро инчунин. Савол ҷавоб кунед, ки чӣ гуна киноро тамошо мекунед, чӣ хел филмҳоро тамошо мекунед, кани дар телефони чӣ хел картинкаҳо ҳаста, дар рӯи экранаш чӣ хел мисол ки суратмондагия мисол. Мо бояд ки вай кунем, дар таҳти назорат бояд гирем фарзандонро. Коз бинем ки духтаро ки кунанд худризоӣ, писарҳо гап надорем, писарҳо ку доим буданд, ҳастанд ва хоҳанд буд. Мардум бо қавл доранд тоҷикои мо, ки қавл дар ягон на дар дини ислом, на дар медисина чӣ нест, чӣ мегӯянд, асос надорад, ки мегӯянд мард агар зино кунад гунаҳгор намешавад, зан зино кунад гунаҳгор мешавад. Ҳардуяшон дар назди Аллоҳ таоло як хел ҷавоб медиҳанд. Мард, зан чӣ гуноҳе ки кунад дар назди Аллоҳ таоло як хел ҷазо дода мешаванд, як хел ғазаби Аллоҳ таоло ба саршон меояд. Кори савоб кунанд ҳам як хел чӣ мекунанд, савоб мегиранд дар назди Аллоҳ таоло. Бале, амали солеҳ як хел савоб мегиранд, амали баддам як хел ҷазо мегиранд. Мард, зан дар ояти Қуръон омадагӣ аст, ки як хел Аллоҳ таоло ҷазо мекунад. Мард ай зан зиёд, ёки зан ай мард зиёд, ёки зан ай мард кам, мард ай зан кам ҷазо дода намешавад, як хел ҷазо дода мешавад. бинед ки дар сураи Зулзила мегӯяд дар оятҳои охираш, ки касе зарраи некӣ кунад мебинад, касе зарраи бадӣ кунад мебинад. Дар оят гуфтагӣ нест, ки мард агар зарраи некӣ кунад, мисол ки кам некӣ мегирад, ёки бисёр, ёки зан зарраи некӣ кунад камизо мегирад. Як хел мегирад некиашонро. Дар боби амал, амали солеҳу амали бад, мард зан дар назди Аллоҳ таоло як хел ҷавоб медиҳанд. Баробаранд. Дар ҳамин мавзӯъ баробаранд, ҳар дуяшон як хел ҷавоб медиҳанд. Ҳатто бинед, ки дар асри 21 бачау духтар ҳардушон як худризоӣ мекарданд ба дасти ҳам аст. Гуфт тоҷико, ки кавло дари кӯҳриш мепарад мечара. Духтарам мекарда ин корро, бачарам мекарда. бо иҷода гуфта наметавонанд, ки не духтаро мо намекунем, бачаҳо шумо мекунед, ки бачаҳо мо намекунед, духтаро шумо мекунед. Мекардиянд, баробар мекарда ба дасти ҳам. Духтари бача ман дар видео тамошо кардам, ки саволҳо яхела метиҳанд дар бораи худризоӣ. Лекин ман дар видео ба шумо фаҳмондам, ки дуоҳоро мисол пеши ҳоҷатхона даромадан хондан, паси ҳоҷатхона баромадан, пеши чӣ мегӯянд ҳамон даромадан, паси ҳамон баромадан, пеш аз хона баромадан, ба хона баргаштан. Куҷое ки меравем дуо, пой ба тоҳрат. Мо фарзандонро бояд омӯзонем, ки пой ба тоҳрат ай хона бояд бароем, пой ба тоҳрат бояд хоб равем. Пой ба тоҳрат, мисол моро модари раҳматӣ чӣ хел мегуфт, мегуфтанд, ки мефаҳмонданд, ки ту мери дар раҳ, мисол як воқеа мешавад. Мо намедонем, ки дар куҷо мисол Аллоҳ таоло худаш дар куҷое ки хоҳад дар онҷо ҷони моро мегирад. Пой ба тоҳрат мурдан хуб аст, ёки бетоҳрат? Албатта, ки пой ба тоҳрат аз дунё рафтан тоза бо Аллоҳ таоло чӣ мегӯянд, ҷонро ба ҳақ супоридан. Моро модари раҳматӣ доим мегуфтанд, ки бачаам пой ба тоҳрат. Мактаб мисол рафтем мешавем, бачаам тоҳрат кардӣ? Ҳо, пой ба тоҳрат ба мактаб рафт. Манам фарзандам мегӯям, ки бачаам тоҳрат агар шикаста бошад, тоҳрати тоза кун, дуо хонда аз хона баро. Пеш аз баромадан бо дуоро мегӯм
ба ёдаш меорам, ки барои ки даояти Қуръон омадагие ки ба ёд биёрен. Дувора хонда аз хона бояд бироем мо. Тасаввур мекунед ки шумо вақте ки бо ояти Қуръон мисол чӣ мегӯям ба ёди Аллоҳ таоло шумо вақте ки доим ҳастед, Аллоҳ таоло доим чӣ ҳастад? дар ҳамин бандаашро дар ҳимояи худаш мегирад. Вақте ки мо бо ёди Аллоҳ таоло ки бошем, мо доим ки ба Худованд таваккал кунем, toe ки доим гӯем ки бисмиллаҳ мисол кор сар кунем, таом мехӯрем бисмиллаҳ, баъде ки тамом мекунем алҳамдулиллаҳ. аз хона мебарем бисмиллаҳ таваккалту ала Аллоҳ ла ҳавла ва ла қуввата илля билlah мегӯем таваккалту ала Аллоҳ. бо омадем бисмиллаҳи таваккална бисмиллаҳи ва раббина бисмиллаҳи таваккална бисмиллаҳи раҷана ва раббина таваккална. бинед рафтан омадан таваккал ба Аллоҳ таоло, дар рафтанам дар омадан. Не бисмиллаҳи валажна бисмиллаҳи хараҷна ва раббина таваккална вақте ки ба хона бармегардем меоем. Яъне ки ба номи Худованд ки мо рафтем богаштем ба хона омадем ва таваккал ба Аллоҳ таоло мекунем. бинед ки дар ҳамаи ҳамин дуоҳо аҳамият додесен, аз хона баромадан таваккал аст, ба хона баргаштанам таваккал аст, лекин ба ҳоҷатхона даромаданам паноҳ ҷустан аст, ба ҳоҷатхона баромадан шукргузорӣ кардан аст. аз хоб хистанам шукргузорӣ кардан аст ки шукри Худованд ки моро зинда гардонид, пас аз он ки мурда будем ва бозгашти мо ба сӯи Аллоҳ таоло аст. мусибат ки ба сар меояд мегӯем ку аъузу биллаҳи мина шайторир раҷим инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Барои дурусти ки ба хотири Аллоҳ дар ин дунё зиндагӣ мекунем ва бозгашти мо ба сӯи Аллоҳ таоло мебошад. хоб, зинда саломат, хонавод сарбаланд бошед ва поделиться, подписаться ва лайк мондан фаромӯш накунед. Медарам шумо.